салом дӯстон, ин аккаунти ҷи аст. Дар ин ҷо мо дар бораи хабарҳои нав-панав аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Ман ин хабарҳоро беэҳтимол тоза мешуморам. Баъд аз тамошо шумо худатон хулосаатонро бароред. Раҳмати калом ба он нафароне ки дар соҳаи эҷодиёт дастгирӣ мекунанд. Ссилка дар зери видео. Шумо вақти кам доред. Мо инро қадр мекунем. Биен шурӯъ мекунем. Рафтем. қаҳрамони собиқи UFC дар ду вазни гуногун Ҷон Ҷонс ба суханони Ҳамза Чимаев, ки дар яке аз интервюҳо ӯро даҳшатноктарин мужзани ММА номида буд, изҳороти ҷавобӣ дод. Суханони Ҷон Ҷонсро гӯш мекунем. Ин суханҳо ҳақиқат аст, хусусан аз ҷониби Ҳамзат. Ман яке аз мухлисони ашадии ӯ ҳастам. Ман фикр намекунам, ки вай ягон сабабе дорад, ки маро таъриф кунад ё покравӣ нишон диҳад. Барои ӯ ин ҳатто лозим нест. Ҷанговарони вазни вазнин аз ӯ метарсанд. ва ҳақиқате ки ӯ ба ман ба ин қадар эҳтиром дорад, барои ман чандон арзишманд аст. Ин супориши сахии ӯ аз хислати нек ва покравии ӯ ҳикоят мекунад. ҳамин тавр ман аз ӯ хеле миннатдор ҳастам. Ин маро дучанд хурсанд мегардонад. ёдовар мешавем, ки ҳафтаи набарди UFC 319 аллакай оғоз гардидааст, ки дар набарди асосии бегоҳ Ҳамза Чимаев барои унвони камарбанди вазни миёнаи ташкилот бо Дрикус Дю Плесси набард хоҳад кард. акнун расман аз соли 2026 pay-per-view дар амрико дигар нахоҳад буд. UFC бузургтарин шартномаи тарихи худро имзо кард. Шартномаи 7 сола бо медиа гигантҳо ба мисли Paramount ва CBC ба қимати $7.7 миллиард, ки аз ҷониби сарвари промоушен Дана Вайт эълон шуд. дар Иёлоти Муттаҳида турнирҳои UFC дигар бо системаи pay-per-view пахши мустақими пулӣ пешкаш нахоҳанд шуд. барои сокинони EMEA дастрасӣ ба мундариҷаи медиавӣ ва пахши турнирҳо комилан ройгон хоҳад буд. аммо дар дигар кишварҳо ҳалли ниҳоӣ то ҳол эълон нашудааст. дӯстон, пас аз ба поён расидани даври пахшҳои пулӣ, вақти он расидааст, ки мо ёдовар шавем, ки шоҳи pay-per-view ин турнири UFC 229 аст, ки дар он ҷанговари ирландӣ-табор Конор Макгрегор бо ҷанговари бебохти UFC Ҳабиб Нурмагомедов дар он шом набард карда буданд. ҷанговари тоҷиқ Лоиқ Раҷабов айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва машқу тамрин карда истодааст. дирӯз коргарони тиб омада аз ӯ таҳлили хун ва якчанд тести дигар гирифтанд. барои чӣ маҳз аз Лоиқ Раҷабов ва ин чӣ созмон буд? ин созмони USADA аст дӯстон. ин созмоне аст, ки бо ташкилоти UFC шартнома дорад ва новобаста аз ҷову зисти ҷанговари UFC онҳо нохост пайдо мешаванд ва ана ҳамин гуна тест мегиранд. тест бар зидди допинг ва инчунин дигар маводҳои манъшуда. USADA агентии антидопингии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад. муассисаи ғайридавлатӣ аст, ки барои мубориза бо истифодаи моддаҳои манъшуда дар варзиш дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таъсис шудааст. хотиррасон мекунем, ки бори охир Лоиқ Раҷабов моҳи июли соли гузашта ба майдон баромада буд. шумо бозгашти Лоиқ Раҷабовро интизор ҳастед? пас дар зери видео Лоиқ ба пеш нависем. мо ҳатман мехонем ва лайк мегузорем. дар ҳамин ҷо бошад мо видеои имрӯзаро бо охир мерасонем. пайгири шабакаи Knockout TG бошед, зеро мо ҳама рӯза хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкаши шумо мегардонем. боқӣ тансияту хонаобод бошед. то пагоҳ.